салом дӯстон, дар ин видео дар бозии Ethereum пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва начата зер мекунем, инҷа кристалло пайдо мешавад. Мо кристаллоро мегирем ва ҳар як кристалл яктаи очко монда метавад. Ва агар инҷа склетҳо пайдо мешавад, агар склетҳоро бигирем, мо дар минус мешавад, очкои мо кам мешавад. Ина мавзи гирифтам, дута очком кам шуд, ё ки яхе вақтари ба монанди соат мебурад ва ям очкомона кам мекунад. Ва ям хел бозӣ мекунем ва пул кор мекунем. ва дар инҷа забра дора экстрагама зер мекунем ва дар инҷа мода мешавад, агар ё реклама пайдо шуд, агар рости реклама да биёяд, мо фақат реклама тамошо мекунем, бо далши бозӣ мекунем, не ки агар рости мисол инҷа бус агар бусда омад, мо коркардагии мо як баробар зиёд мешавад. Мисол як бор зер карданда як танаю ду очко мегирем ва як баробар кормон зиёд мешавад. Дар инҷа ина икси ду навиштагиай то инами вақте ки нишониста ина 15 сония 14 сония монд, мо бозӣ кардан мегирем ва як баробар пул бисёртар кор кардан мегирем. ва ҳамихел шумо тамошо карда бозӣ кардан мегиред чанд қадаре ки бихоҳед. ва ина 51 шоти ма забрата зер мекунем. ина забрата зер кардем ва дар инҷа ина обменяд очки 5 навиштаги 50-ро зер мекунем. 51 зер мекунем ва мо 51 очко мегирем ва дар инҷа мо дар реклама нишон медиҳад. ва ина рекламаи мо буд чӣ? Инами 4-5 сония дига месем, креста зер мекунем ва 51 очко мо гирифтем ва тарзи дигари пулкоркунӣ бошад. Мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ ва дар инҷа шумо ба дӯстотон ороӣ мекунед ҳамин силкаи бозиро ва дар инҷа бо пул кор мекунед, ё ки приложениеро установка мекунед, пул кор мекунед. ва инҷа бошад реферални силкаи шумо аста, боло дар ном хеле код мебурад, ҳамон кода регистрация кардан дӯстотон ҳамон кода навистан ва ё пул кор мекунанд ва шумо бо дополнительный пул кор мекунед. ва минималкаш бошад 0.08 короче ами кашлок, хеле кашлоки чи регистрация мекунед. Агар кор кардед пултона, метавонед дар ҳамин кашлок бигиред пултона. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.